Ассалому алейкум, апа хӯрои азиз, модарои меҳрубон, ҳама каса хушомаде ба канали мо духтарако. Имрӯз дар навори мо ширкати Тианде мешавад духтаро. Тианде ширкати косметикаи кӯрӣ буда бисёр чизои шифобахш дорад духтаро. Ҳамин Тиандеам мисли дигар ширкатҳо мешавад ки дар хона нишаста маблағи пулӣ кор кунед духтаро. Бисёр маҳсулотҳои фоидаовар дорад, бисёр маҳсулотҳои шифобахш дорад. Ҳамаш аз гиёҳҳо тайёр карда шудагиа духтаро. Барои рехтани мӯй, барои дароз кардани мӯйҳо, барои рехтани пӯсти поча, барои буровардани ярраҳо, барои пришое ки меброянд, барои маршинка духтаро, барои ҳамаи чиз анамин ширкати Тианде косметикаҳои хича дора, маҳсулотҳои хича дора. Апа хӯрои азиз, дар ин ширкати Тианде духтаро духе, шампун, собун, посуда, полотенца ҳамаи чи ҳастад мисли дигар ширкатҳо духтаро. Фақат номаш дигар ва дар ширкати Тианде бисёртар маҳсулотҳои гиёҳбахш доранд духтаро. Зиёда аз чандин давлату ҳамин рӯи оламда машҳур шудагиа офисҳои хича дора. Чӣ мегӯянд, ифтихорномаҳо дора духтаро. Дар инҷа монда шудагиа ҳамаи маълумотҳои пуррара дар бораи Тианде аз апаи Амина мегирем. Рақамҳои апаи Амина дар рӯи экрана духтаро. Муроҷиат кунед, апаи Амина шуморо ба кор даъват мекунад. Дар хона нишаста ҳам хел маҳсулотҳоро истифода бурда, харидорӣ карда, маблағи пулӣ кор карда ва дигароро ба кор ҷалб карда шумо да кори ҳамин Тиандеро ёд метиҳад духтаро. Марҳамат кунед, ба апаи Амина муроҷиат кунед. Апаи Амина маркетинг плани ҳамин Тиандеро ба шумо меомӯзонад ва дар бораи кор гуфта мебирояд. Апаи Амина ба ширкати Тианде ба кор нав омадагӣ ва аллакай муваффақ шид ва аллакай роҳи корро медонад ва ба шумо ҳам меомӯзонад духтаро. Ягон ҷои қииниш надорад, фақат шумо да духтаро телефон дар кораи вақти холӣ. Ширкати Тианде да кор кардан осонтар барое ки духтаро бисёр маҳсулотҳош шифобахша барои анамин рехтани мӯи сару пӯсти поча, дароз кардани мӯю бисёр чизое ки талаботи ҳамин ҳозирада бигем ки дар кораи ҳамин чизоро доранд духтаро. Баъд бонусҳои директорӣ дора, бонусҳои ҳамин ойликҳои калон дора. дар ҷара мастер вай мешавад, золотой директор мешавад, бриллиантовый директор, вип вай мешавад. инҷо ойликҳошон наистагиа духтаро ай 25,000 рубли русӣ сар мешида ойлики Тианде духтаро. Марҳамат кунед, маълумоти пуррара ай апаи Амина гиред духтаро. кор бениҳоят осонай ва бениҳоят чизои даркорӣ дорад дар ин ширкат духтаро. ман худам ай ҳамин шампуное ки мӯи сара дароз мекунад дута заказ кардам, иншоалло гирифтам бо шумо да навор карда мегӯм. барои доғҳои рӯ крем доранд духтаро. беҳад креми хушрӯяи ман дар интернетҳо отзывша хондум, беҳтарин ай духтаро. марҳамат кунед, апаи Аминада муроҷиат кунед. Ассалому алейкум, я бор дигар апа хӯро хуш омадед ба канали мо духтаро. Ман ҳамин сатри сафеда шумода нишон дода бигзарам духтаро. бисёриҳо хоҳиш карданд ки расветкаи сафед ягон хеле нигиндор бошад гуфтанд духтаро. ман ҳамин сатракҳои 800 сомон баҳри шумо духтаро. расветкаи сафедаи худаш калони хушрӯяи духтаро. пешакошон ранги шапочка ғафсай духтаро. гӯшакотон наметова. хича материалаш ғафсаки хушрӯяи пад шапочка дар кор неста ёда духтаро. нархошон 800 рубл. тангдора ки хушрӯян аз натониан. марҳамат кунед бинед духтаро. калонаки хушрӯян нархошон 800 рубл духтаро. ман ҳамин хеле сатрои сафед ҳам дорем. дигар сатромона дар видеоҳои гузашта нишон додагим. ва апа хӯрои азиз, касоне ки сатрои ҳар хелаю, ҳар фасону, ҳар рангаю, ҳар сангаю бесанг дар корай, дар ватсап муроҷиат кунед духтаро. ман суратҳошро мепартам. тамоми намуди сатроҳоро дорем. апа хӯрои меҳрубон, бо мо бошед, видеои мо давом дора. хайдамшо бинам. апа хӯрои меҳрубон, манам хеле расветкаи савз мадай подписчикмо духтаро бисёр хоҳиш кард ки расветкаи савзша пӯшида нишон ти манами сатракҳои 700 сомон мона духтаро. ман дар нами видеом духтаро баҳри анамо подписчики канали худам ва ҳамаи шумо, барои ҳамаи шумо ман амира пӯшида навор кардастам. расветкаи савзша духтарои дабне чихе одам зебака бениҳоят хушрӯяй ҳамаи расветкош наличи ҳастай духтаро. нархакошон 700 рублай. барои подписчикои канали худам бо арзон карда метим духтаро. барои заказ кардан рақамҳо дар рӯи экран мешавад. муроҷиат кунед апа хӯро. оз ман бояд сатри расветкаи сафедша нишон метим. ваям як подписчики мо хоҳиш кардагиа духтаро ки расветкаи сафедша нишон тим. баҳри анам подписчик мо нишон метим духтаро. бо мо бошед, сатри сафеда нишон метим. стоп. ассалому алейкум апа хӯрои азиз, бовар кунед имрӯз бисёр видео кардем, камтар монда ҳам шидем. апа хӯрои азизи меҳрубони ман, баҳри шумо имрӯз бо ҳамин навикҳои қабул кардагӣ ман видео кардистам духтаро.
бинед чӣ киртакҳои хушрӯ қабул кардем. ё двойкан духтаро размерошон оверсайза, яъне ки якта размера аз 46 то 56 мераванд духтаро. расветкои бениҳоят хушрӯшон наличи мондагия духтаро. шоколадниша дорум, тёмна шоколадный, коричневый, серый, расветкаи хакиша худум пӯшидагим духтаро бинед. расветкаи хакиша пӯшидагим размерошон аз 46 то 56 едине изоракошон духтаро, штаниёшон клёшкада духтагия хеле кушодакан духтаро. бениҳоят хушрӯяч хеле ки шумо дидесе дар тонаи ман расветкаи хакиша ва нархҳои ё духтаро 2500 рублан, размерошон аз 46 то 56 духтаро. тканашон микровилвети мягкий турецкий вилветай духтаро. баъд тамошобини азиз мани хеле сатраконам наличи дорем. нархошон 650 рубла духтаро дастари ман будаги сатро ва дигар намуди сатракорам дорем духтаро. мерози ба ин кирта подсветка. тамошобини азиз, касоне ки як кирта сатр заказ мекунанд ё ду кирта заказ мекунанд, арзон карда метем. скидка ҳам дорем духтаро. барои заказ ба рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат мекунем, заказакҳои худтона оформид мекунем духтаро. нархҳои мо барои шумо духтаро, мо барои шумо ҳаракат мекунем. похарои меҳрубон, хай духтарои хушрӯ, ҳаматона худованд нигоҳбон боша. подписатсия кардана, лайк мондана фаромӯш накунед. имрӯз буд дар навори бимонем хеле двойкои оверсайзи микровилвети, расветкои ҳарранга. нархакошон духтаро 2500 рубл. хай тамошобини азиз, то наворҳои оянда ҳар як шуморо худованди меҳрубон нигоҳбон боша.